ваҳдатшоҳ мадиншоев 19 сол дораду баҳри ободонии сарзаминамон бетараф нест, зеро яке аз аъзои дружинаҳои ихтиёрии вилояти Суғд мебошад. ваҳдатшоҳ ҳоло донишҷӯи курси дуюми донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон мебошад. ба гуфти ӯ, обод нигоҳ доштани кишварамон ин вазифаи ҳар як фарди солим мебошад. хушбахтона имрӯзҳо бо ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллатамон мо тавонистем ба бисёр мақсадҳое ки дар кишвари мо буд ноил гардем ва яке аз ҳадафҳое ки баҳри миллат хело муҳим мебошад ин таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ба ҳисоб меравад ки мо хушбахтона имрӯз бо дастгириҳои ҳамаҷонибаи шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ тавониста истодем ки саҳми хешро андак ҳам бошад дар пешрафти ҷамъияти имрӯза ҳиссагузор бошем ва хушбахтона сафи дружиначиёни ихтиёрӣ имрӯзҳо зиёда гардида истодааст, хусусан дар донишкадаи мо ки ман махсус шахсан донишҷӯ мебошам. ҳар рӯз донишҷӯён меоянд барои мо пешниҳод мекунанд ки мо чӣ гуна дар ин саф метавонем ширкат варзем ҳамчун иштирокчӣ ва мо ба онҳо корҳои фаҳмонидадиҳӣ анҷом дода истодем ва ҳамаҷониба мо аз тарафи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ҳамҷоя корбарӣ карда истода тартиботи ҷамъиятӣ андак ҳам бошад саҳмгузор ҳастем. дар толори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд семинар машварат бо иштироки дружинаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии тамому шаҳру навоҳии вилояти Суғд баргузор гардид. дар семинар оиди ҳамкории дружинаҳои ихтиёрии вилояти Суғд бо масъулини мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд баррасӣ карда шуд. ҳоло дар миқёси вилояти Суғд сафи дружинаҳои ихтиёрӣ якчанд фисад зиёд гардидааст. Ин раёсати вазорати корҳои дохилӣ ва муомилотро ташкил мекунем. Ҳаматон хайрмахтам мебинам. Мо умуман вақтҳои солҳо ахир агар мушоҳида карда таҳдиди доштем, бевосита милитсия ҳамкории халқи якҷоя кор мекунад. Ин принсипи асосии мо. худотон медонед ки ози ислоҳоти милитсия расос соли 2013-438 фармони ҷаноби оликадӣ стратегияи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2013-2020 пешниҳод карда шуд. ҳоло дар 9 моҳи соли равон аз тарафи дружинаҳои ихтиёрии вилояти Суғд беш аз 36 ҷиноятҳо аз қабили авбошӣ, ғоратгарӣ, фиребӣ истеъмолкунандагон, расонидани зарари вазнин ва миёна ба саломатӣ, тасарруфи амволи ғайр ва худсарона ишғол намудани замин ошкор гардидааст. бори аввал нест, ҳамасола 2 маротиба 3 маротиба чунин машварат семинарҳо гузаронда мешавад. мақсади гузарондани семинар машваратҳо аз он иборат аст ки боз ҳам бо ҳамоии дружиначиёни тамоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ҳамкории онҳо бо шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо мебошад ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст оиди ташкил ва фаъолияти дружиначиёни халқӣ ва яке аз чунин дружиначиёни беҳтаринам гӯям ин шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон мебошад ки зиёда аз 171 нафар бо тариқи ихтиёрӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон ҳамкорӣ менамоянд. то имрӯз 1457 нафар дружинаҳои ихтиёрӣ бо шаҳодатномаи хизматӣ, 1284 нафар бо нишони сарисинагӣ таъмин гаштанд. дар ҳафти семинар аъзои дружинаҳои ихтиёрӣ саволҳо пешниҳод карда ва ҷавобҳои мушаххасро ба худ гирифтаанд. ҳоло барои қадрдонӣ намудани фаъолони дружинаҳои ихтиёрӣ аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ тӯҳфаҳо пешниҳод карда шуд. гузориши Рухшона Усмонова, Шӯҳрат Ҳомидов, барномаи иттилоотии Нигоҳи Диёр.